салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ба канали мо. умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. пеши стора омадагием духтаро, новинка овардагиай. аксияи калон рафтестай, баъд бо новинкаҳои хушруд овардагиай. бозори корвон тарафи тилобозор, 8 дарвоза, 2 қатора, саршавии 2 қатора ҷои стора. рақамошам ҳаст дар рӯи экран. касе дар доставка дар кораи марамат нависен, доставка мекунем. инаи модела новинка ана микрта. чанд та расветка дора духтаро? ина бинен чӣ хел расветкаҳои хушрӯ дора. размеро ай чанд то чанда? размеро ай 46 то 52 ра. ай 46 то 52 ра размер ҳастай. бинен сабз дора, сиёҳ дора. мана ана сирх дора. диден чӣ хел хушрӯай. ана баъд чӣ дора? коричневӣ. ана духтарако дариҷа боша як дастоварди ширкати ватаниро мехоҳам дар бораш маълумот битиям. духтарако ана мин намуд супергеллора ҳозир дар ватани худмон бировардестан. ино чиян? ино универсални супергел, яъне ки стиральни машинкаҳои автоматда ё ки намин бо даст либос мешуви ё полуавтоматда. ана мин намуд гела иқақша меандозед духтаро, дигар собун порошок ҳечи намеандозед. либоса тап тоза мекуна. баъд медонен чи бӯи беҳад хушрӯ дора. ҳамаш бӯи фасон доранд. аз ҳамаш ҳархела вай ҳастай, запах ҳастай. чанд намудуш ма ҳозир мемонам рақамошона. касе да доставка дар кораи марҳамат нависен. нархшам қа арзонай духтаро. и 5 литру 300 граммай. беҳад калони хушрӯай. як таш хонаи кӯдакдорда як моҳ мебарад духтаро. марҳамат 45 сомон нархаш. 5 литру 300 грамм. хулоса бинен чанд та запах дора, чӣ хел хушрӯай. и ширкат медонен духтаро, на танҳо мисол анами супергел, балки дигар чизора истеҳсол мекуна. аз қабили нахерамис доран, жидкаи мыла, салфетка, ҳама чи ҳами бутаваи химия ҳастай иҷада. хулоса бинависеншона, ма рақамашона мемонам, доставка доранд. лекин духтаро як бор аз ами супергел гирен, пушаймон намешавен. беҳтаринай. и қаҳакаш мисол ҳам бӯи хушрӯ дора, ҳам либоса тап тоза мекуна, ҳам духтаро медонен экономичниай. 45 сомон. ҳозир 1 литра 2 литрара аз дигар ширкатҳо харидорӣ мекунӣ, лекин ҳамин эффекта надора баъзеҳош. и боша 5 литр зиёдай бо арзонай. баъд универсальная чӣ тавре гуфтам, ҳам либосҳои сафеда, ҳам рангада мешава, ҳам мошинаҳои автоматда, ҳам полуавтомат ё ки ручная стиркадаям мешава. беҳтарин интихоб. беҳтарин. мана нархшон нархшона 230 сомон. ай пуштошам ам хеле вай доштай, воротник доштай духтаро. лентаки аз тарафи каналан 230 сомон. мана духтаро 230 сомонӣ барои шумо. марҳамат. сангошон сангои сваровски. мана стилша бинен чӣ хел хушрӯвак. нархшон духтаро 230 сомон барои шумо. ина касе ки гирифтанияи марҳамат нависеншона, доставка доранд. модели беҳад хушрӯ. материалшам фасон курта, фасони бад метовай пеш. баъд двойкора арзон кардан, на? духтарако инай двойкора арзон кардан. духтаро двойкора бинен иқа хушрӯ 200 сомон. чанд та гул дора диден? ина гулошон беҳад хушрӯ. марҳамат 200 сомон. анамхе двойкои фасона. трикотаж, бори баҳорӣ. духтаро диден и двойко 180 сомон шид. 250 сомона 180 сомон шидагиай. марамат материалошон ам хушрӯана, ҳечи намешан. ана духтарако касе да дар корай, доставка дора, нависеншона шумода доставка мекунанд. иша бинен бо чӣ хел расветкаш фасонай. 180 сомон. беҳтарин нарх духтаро. мана бинен қисми боло ина мино дар ҳақиқат ҳам фасонанд. диден 200 сомон. ана ин модела ишам арзон шид.
280 сомон будан. Аҳа. Навори пештара та 250 гуфтем. Ҳозир 220 сомони. Хтаро 250 280 сомон, ҳозир 220 сомон шид. Остинош причат кияй киртай баъзивиш беҳтарин качествояд хтаро. Ами киртай баъзи амияд акамай. Мана. Ана ҳаст бо сабзиш диден? Чанд та расветка дора? Ана ё вай будан. Двойка аз ин чанд ранг буд? Мана ҳозир 250 сомон. Мана ҳамроҳи ама хел балирошкаи кожаниш. Иша бинен бо. Диден? Ишам чихе хушру аксияда 250 сомон иштагай. На аксияи калон. Иҷада ҳамаи буруша ситора арзон кадагай дихтарако. Аҳамият битен. Мана и чанд шида буд? 220 сомон. Мана. Ина 280 сомон, 220 сомон иштагай. Диден? Ана баъдан духтарако бо инаи двойкоям арзон шид. Қисми болоям арзон шида. Ана ба духтаро иша бинен чихе хушру. ҳамроҳи брукшан. Чанд та расветка дора диден? Бежави сиё. Ё чандан? Ино арамни вай будан. 250 сомон будан, оз 180 сомони. Ина духтаро 250 сомон, 180 сомон шид. Остинакош кожаный, качестваш зур, стилеш фасон. Мана хоҳен ремен кати хоҳед бе ремен мекунен духтаро. Анаи двойкоям диден? Чанд та расветка дора? Ин нархш чандай? 250 сомон кардем. Мана 250 сомони шидан анаи двойко. Ёям киртовои фасонан. Балирошкошам хушрувай. Диден? Аҷоибот. Ёрам арзон кардагай стора. Марамат кирта хароб биёен ҷои стора. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 2 қатор. Саршави 2 қатор да стора. Марҳамат биёен. Шобино ина бод и двойкорам арзон кадан диден 200 сомон. Ина 200 сомон кардагай. Аҳа. Ё 250 сомон. Ана ино 250 сомон диден? 150. Ана ё 150. Ҳамнора як чанишон тен? 150 смара духтарако. Иноям бори қимати будан. Ози стора арзон кадагай аксияи калон рафтестай да магазиниш. Биёин ина киртаяй вай дора капюшондор мехдор. Марамат 150 сомон расветка дора. Мана расветкоша бинен оранҷеви, фисташкови. Хулоса рангои хушру. Двойка, ино чандан? Диден духтаро, ана ин модело 180 сомон шида. Қадои дарозаш вай 300 сомон будан, ҳозир 250 сомон. Мана инаи нигиндоро 200 ҳамаша ё қадои дароз шунанд духтаро. Ҳамаи ҳамино 250 сомони шидан. Қади дарозаш. Ина мод юбка кожадор. Ина рангош хати ҳаста 180 сомони. Духтаро ҳами қами хушрувай пеш. Ами чанд нафаре ки амҷа мехара мепушан ангоми ман абургирӣ миём. Беҳад мезеба, беҳад хушру зебанда 300 чанд сум буд. Ҳозир 180 сомон. Ҳозир беҳтарин нарх кардагай 180 сомон. Ина ёшам 180 сомон. Ина двойкои ки нишон додем 180 сомон. Мана ин моделам 180. Ина ёра ё 250 ҷои шид будан 200 сомон. Мана ин модела 200 сомон иштагиан нигиндоро. Хулоса ҳамаш либосош фасонай, ҳамаша арзон кардагиай ситора. Биёен духтаро 150 сомон. Мана платья лапшои хушура 150 сомони кардагиай. Доставка дора, рақамош ҳаст дар рӯи экран. Ина бинен чӣ рангои хушру дора. Биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро 8 дарвоза саршави 2 қатор. Мана диден чихе расветкои фасон дора. Стилош ҳархелаян аҳамиятин стилои ями лапшои ситора на капюшондор бе капюшон ҳамаша арзон кадаган. Ино 250 230 будан, ҳозир 150 сомон шидагай. Спорт стилои начос дора. Мана спорт стилои начос доршам арзон кад 150 сомон. Диден духтаро. Мана як бор биёен бо айпеш бинен. Касе доставка мехоҳа дора доставка. Мана ишам бинен 150 сомон шид. Иҷада кирта бисёрай, двойка бисёрай, ҳамаша арзон кадагай
дер накунед духтаракои хушрӯ. Ина стили вая бинен дубайский кирто ҳаст ку ҳамун стил кати духтагиян 150 сомон беҳад фасонаи пеш марҳамат бинен дута расветка иҷа коричневӣ дора се расветка дора коричневӣ дора мидовӣ дора баъд бо сиё дора мана ай пеш хушрӯанд духтаро барои ин нарх и беҳтарин нарх барои анами хеле сифату ҳам хеле фасон 150 сомон мана марҳамат хоҳишмандо инаи модело бошад 200 сомон шидан мана 280 сума кирто 200 сомон аксияи калон дар магазини Ситора мана 200 сомон 300 320 буд ҳозир 200 сомонай касе ки киртагирай двойка харай марҳамат пеши Ситора биёен пушаймон намешавен инаи двойкоям 200 сомони и қади кӯтоҳтар шай диден мана ин модело бошад 180 сомон аз инам чанда расветка аст мана аз инам бинен духтаро чӣ хел расветкаи хушрӯ дора иҷада двойка бисёрай мана шумо бо биёен ай пеш бинед боварӣ дору махлутон мешавад иям хушрӯ диден 250 сомона 200 сомон шид сангчош ҳамаш сваровский фасон остиноша бинен чӣ хел ороиш дода шидагиай мана 200 сомон беҳтарин нарх духтаро марҳамат биёен инаи қадашон дарозама и қадашон дароз чанд шид ина духтаро 320 380 сума 250 сомон қадои ино беҳад дарози хушрӯай иҷаба расветка дора диден духтаро бор кам мондагиай барои аму ина аз ҳисобе ки размер нест барои аму арзоншудагиай ана иҷада бо ҳастай анамун лапшое ки ман нишон додум 150 сомонӣ кардагиан ина спорт стило ҳамаям ино бинен манекенда бо чихе хушрӯ метоба шумоям духтаро биёен ай пеш бинен инаи моделам арзон шид 200 сомон шид инаи модел 200 сомон шидагиай бинен чандта расветка дора мана анаи кардиганоям хушрӯ духтаро ина чанд шидан 230 духтаро бинен чихе кардиганои хушрӯ доранд 230 сомон чандта рангай мана то 60 размер ҳастай ина ҳоҷияҳои азиз метавонед пеши Ситора биёен бо нархҳои арзон анами моделора харидорӣ кунен хулас беҳтарин новинкаҳо пешниҳод шидагиай диден ана баъд инаи двойко чанд шидагиай духтаро двойкора бинен двойкои лапша расветкои фасон инами ранги фиолетови ҳиҷода нест леки Ситорада шумо меёбен мана нархшон 150 сомон каседа двойка дар кор бошад ина биёен 150 сомонда аз Ситора двойка харидорӣ кунен и чанда ина духтаро и катушки намекуна 300 сомонда метиҳан беҳад фасонакай як бори дигар такрор мекунем ҷои Ситора бозори Корвонай тарафи Тилобозор 8 дарвоза ина духтаро 8 дарвоза ки ворид шиден саршавии дуюм қаторда ҷои анами Ситораяй марҳамат биёен бороша бо айпеш бинен аксияҳои беҳтарин кардагиай барои подписчикҳо марҳамат